забхонаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ дар шаҳри душанбе 28 августи соли 2021 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ расман мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. забхона дар масоҳати наздик ба 2 гектар замин бунёд гардида аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасони муосир иборат мебошад. ҷараёни истеҳсолот дар забхонаи паррандаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ бо ворид шудани мурғи зинда оғоз мешавад. мурғҳои зинда ба забхона аз комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара тавассути нақлиёти боркашон интиқол дода мешавад. ёдрас мешавем ки комплекси муосири паррандапарварӣ дар ноҳияи Данғара бо инобати минтақаи муносиб ба парвариши парранда будан дар муддати камтар аз 2 сол бунёд карда шуд. дар вақти сохтмони маҷмӯаи паррандапарварӣ 137 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба ҳайси бунёдкор фаъолият карда сатҳи зиндагии худро беҳтар намуданд. комплекси паррандапарварӣ аз 30 бино аз ҷумла 12 бинои мурғхона, бинои инкубатор, бинои санитарӣ, анборхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ дар истеҳсоли гӯшти парранда занҷираи истеҳсолиро пурра иҷро мекунад, аз тухм то гӯшт. ин мурғҳои инкубаторӣ ки вазни зиндаи онҳо то 3 килограммро ташкил медиҳад, дар Тоҷикистон парвариш карда мешаванд. бинои инкубатор дар деҳоти Себистони ноҳияи Данғара дар майдони 1 гектар замин ҷойгир шудааст ки калонтарин инкубатор дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба шумор меравад. иншоот аз минтақаи коркарди санитарии техника, ҷойи қабули тухми инкубатсионӣ, сардхонаи нигаҳдории тухми инкубатсионӣ, ҳуҷраи гузоштани тухм, толори ҷевонҳои чӯҷабарорӣ, ҳуҷраи эмгузаронӣ ва ҳуҷраи таҳвили чӯҷаҳо иборат мебошад. тухмҳо баробари интиқол ёфтан ба корхона ба навъҳо ҷудо карда мешаванд. тухмҳои нуқсондор аз дохили қотиҳо гирифта шуда танҳо тухмҳои босифат ба ҷевони чӯҷабарорӣ ворид карда мешавад. барои тавлиди чӯҷа тухм 21 шабонарӯз дар ҷевони чӯҷабарорӣ нигоҳ дошта шуда меъёри муайяни барориш 80%-ро ташкил медиҳад. шумораи ҷевонҳои инкубатсионӣ 16 ва ҷевонҳои чӯҷабарорӣ 5 ададро ташкил медиҳад ки ғунҷоиши ҳар кадоми онҳо ба 19200 дона тухм баробар мебошад. иқтидори гузоштани тухми инкубатсионӣ дар як моҳ беш аз 460 000 донаро ташкил медиҳад. иқтидори солонаи барориши чӯҷа дар инкубатор зиёда аз 5 миллион сарро дар бар мегирад ки аз ин шумора 3 миллион сар барои парвариш ба мурғхонаи комплекси паррандапарварии мармарӣ таҳвил меёбад. чӯҷаҳои боқимондаи корхона барои таъмини дигар мурғхонаҳои қаламрави кишвар бо чӯҷаҳои хушкзоти гӯштӣ пешниҳод мегардад. ҳамин тавр чӯҷаҳо ба фабрикаи паррандапарварии мурғи гӯштии комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ интиқол ёфта дар сехҳо ҷогузорӣ карда мешаванд. дар ҳар бинои комплекси паррандапарварӣ то 30 000 сар мурғ ҷойгир мешаванд ва муддати парвариши онҳо 45 рӯзро ташкил медиҳад. дар фермаҳо таҷҳизоти муосири истеҳсоли ширкатҳои аврупоиву хитоӣ насб гардидааст ки аз хатҳои хӯрокдиҳию обдиҳӣ, равшаниву гармидиҳӣ ва ҳавотозакунӣ иборат мебошад. идоракунии автоматии таҷҳизот имкон медиҳад ки меъёрҳои зарурӣ дар фермаҳо зери назорати доимӣ қарор гирифта, коргарон аз иваз шудани ҳама гуна нишондиҳандаҳо саривақт огоҳӣ пайдо кунанд. хӯрокаи асосии парранда аз корхонаи истеҳсоли хӯрокаи чорвои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 25-солагии Истиқлолият воқеъ дар ноҳияи Данғара ки хатти истеҳсолии он аз ширкати олмонии Бушхоф дастрас гардидаву ба талаботи муосири ҷаҳонӣ мувофиқ аст, дастрас карда мешавад. мавқеи ҷуғрофии ҷойгиршавии корхонаи истеҳсоли маҳсулоти хӯрока ҷиҳати интиқол ба фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ бисёр мувофиқ мебошад. мутахассисон мегӯянд, хӯроки парранда дар худ ягон навъ омехтаи химиявӣ надорад. он дар заминҳои Тоҷикистон кишту парвариш карда шуда аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад ки ин раванд ба босифат ва бидуни кадом нуқс будани гӯшт замина мегузорад. дар шаҳри Душанбе забхонаи парранда таъсис дода шудааст. ба хотири чӣ мо онро дар Душанбе кардем ки то ки аҳолии шаҳрро бо гӯшти тару тоза таъмин намоем ва дар шаҳр ҷойҳои кори нав сохта мардумро бо ҷойи кор таъмин намоем ва зеро ки дар шаҳр талабот барои ҷойкорӣ зиёдтар аст ва мутахассисоне ки барои мо лозим аст, мо метавонем ки
дар шаҳри Душанбе пайдо кунем ва онҳоро истифода бурда кори худро пеш барем. вақте мурғҳои зинда аз фабрикаи паррандапарварӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара ба шаҳри Душанбе ба забхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ ворид мегарданд, марҳилаи фаровардани қуттиҳо оғоз мешавад. қуттиҳои холӣ қабл аз интиқол ёфтан ба фабрикаи паррандапарварӣ дар ҳамин нуқта тамизкорӣ карда мешаванд. талаботи меъёру қоидаҳои санитарӣ дар ин коргоҳ ба таври ҳатмӣ риоя карда мешавад, зеро дар ин коргоҳ истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ ба роҳ монда шудааст. дар корхонаи мо ба ҳолати санитарӣ эпидемиологӣ диққати махсус дода мешавад. баъди ҳар як забт кардан ҳама таҷҳизотро тоза карда, шушта карда аз ҷиҳати санитарӣ ба ҳолати тоза оварда мерасонанд. безарар гардонда мешавад. ғайр аз ин дар ҳар як ҳафта боз як тоза кардани умумии ҳамин корхона гузаронда мешавад ки доимо ҳолати санитарии мо хуб бошад. дар забхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Мармарӣ дар баробари эътибори аввалин дараҷа додан ба тамиз будани коргоҳу таҷҳизот, ҳамзамон ба вазъи саломатии кормандон ҳам таваҷҷӯҳ зоҳир мегардад. ҳолати тозагию санитарии сехҳои истеҳсолӣ ва вазъи саломатии кормандон ҳамарӯза ба таври ҳатмӣ мавриди санҷиш қарор дода мешавад. ҳама вақт бояд бо дастури тоза мо иҷозат метиҳем ки ба коргоҳ дароянд. либоси ягонаи махсус надошта бошанд, иҷозат нест ба даруни сехҳо даромадан. ҳар як коригаре ки ба коргоҳ медарояд, яъне ба даруни сехҳо медароянд, пеш аз даромадан бояд ҳарорати бадани онҳо санҷида мешавад, фишори хунашон санҷида мешавад. баъд аз он мо иҷозат метиҳем ба коргоҳ дароянд. шахсоне ки дар ҳолати зуком буданашон, дар ҳолати фишори паст буданашон иҷозат нест ба сех даромадан. вақте кормандон бо вазъи саломатии хуб, либоси махсуси корӣ ва бо як нерӯи тоза вориди сехҳои истеҳсолӣ мешаванд, вазифаҳои дар наздашон гузошташударо ба таври олӣ иҷро мекунанд. замоне ки фаъолият олӣ иҷро гардид, манфиаташ ба ҷомеа бештар мерасад. ҷамъияти мо ҷиҳати риоя кардани қонунгузорӣ оид ба меҳнат ва техника бехатар тибқи талаботи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи меҳнат ва техника бехатарӣ, инчунин дастурамалҳои тасдиқ намудаи директори генералии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ ки тасдиқ кардааст барои корбарӣ дар забхонаи парранда ба роҳ монда шудааст. ҳама кормандоне пеш аз кор сар кардан оиди қоидаҳои техника бехатарӣ, дуруст истифода бурдани дастгоҳҳои дохили забхона, корҳои фаҳмондагӣ гузаронда шуда, дар китоби ба қайдгирӣ имзоҳояшонро гирифта баъд корро сар мекунанд. пеш аз ба кор шурӯъ кардани кормандон, корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати фаъолияти меҳнатие ки вобаста ба куҷо кор мекунад гузаронида мешавад. мисол корманде ки ба корча кор мекунад, ҷиҳати дуруст истифода бурдани кор ва дастгоҳҳое ки мисол дар он ҷо чиқтистода кор мекунад, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуда, аз натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ протокол татбиқ дода шуда, имзо гузошта баъд корро сар мекунанд. дар ҳудуди забхонаи Мармарӣ бо риояи ҳама талаботи санитарӣ, эпидемиологӣ, инфрасохтори муҳандисӣ, аз қабили хатти оби нӯшокӣ ва техникӣ, хатти қувваи барқ, корезӣ ва селпарто гузаронида шудааст. бо инобати зарурати таъминоти оби гарм дар ҷараёни истеҳсолот, коргоҳ низоми гармидиҳии худро дорад ки об дар дегхона тавассути ангишт дар ҳарорати лозимӣ гарм карда мешавад. қобили зикр аст ки бори аввал дар забхона сардхонаи яхбандӣ амиқи ҳалқапеч
васлу насб гардида дар айни замон дар кишвар беназир ба ҳисоб меравад. Сардхонаи мазкур дар ҳарорати 40 дараҷа хунукӣ фаъолият намуда, қисмҳои паррандаро бо иқтидори 3000 килограмм дар як соат то 18 дараҷа хунук менамояд. ин таҷҳизот имкон фароҳам меорад ки гӯшти парранда сифат ва ғизонокии худро гум накунад, зеро дар муддати кӯтоҳ ях кунонида мешавад. инчунин бартарияти таҷҳизоти мазкур дар он аст ки фаъолияти он пурра ба таври автоматӣ ба роҳ монда шудааст. вақте ки мо сифатро таъмин мекунем, дар ин ҳолат рақобати маҳсулоти мо низ дар бозор зиёдтар мешавад. мо бо тамоми маҳсулотҳое ки воридот карда мешавад, мо рақобат карда метавонем. ғайр аз ин маҳсулоти мо маҳсулоти ватанӣ аст. аз ҷиҳати нархгузорӣ низ нархи мо фарқ мекунад. яъне мо бо ду роҳ, бо сифат ва нарх тавонистем ки ба бозор роҳ ёбему, маҳсулоти мо дар дили мизоҷони мо ҷой гираду, онҳо ҳамин маҳсулоти моро истеъмол карда баҳои баланд дода истоданд. бо ҳамин дараҷа расидааст ки маҳсулоти мо дарав паҳн мешаваду баъзе вақт дар нуқтаҳои савдо худамон рафта ҳамн чизро ёфта наметонем. айни замон дар забхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мармарӣ беш аз 30 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Кормандон мегӯянд бо либоси махсуси корӣ, хӯроки гарм ва маоши мувофиқ таъмин ҳастанд. роҳбарои мо ба тозагӣ бисёртар аҳамият медиҳанд, ба тоза кор кардани мо аҳамият медиҳанд. Корро ёд гирифтам, аз корам бисёр розӣ ҳастам. таҷҳизоти забкунанда аз ширкатҳои аврупоӣ ва чинӣ ки дар бозори кишварҳои ҷаҳон мақоми хос доранд харидорӣ гардида, асбобҳои забкунанда аз пӯлоди махсус ки барои соҳаи хӯрокворӣ истифода мешавад омода карда шудааст. бо мақсади муайян намудани сифати маҳсулот дар коргоҳ, лабораторияи махсус фаъолият мекунад ки дар рафти корҳои забкунӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз рӯи сифат, намуд, андоза ва дигар нишондиҳандаҳои зарурӣ назорату корбарӣ мекунад. стандарти мо дар ҳисоби ҷаҳонӣ ҳамчун ба кишварҳои Аврупо, Хитой, ҷумҳурии мардуми Чин яхел мебошад. забхонаҳое ки дар хориҷи кишвар ҳастанд ҳамчунин бо ҳамин таҷҳизотҳое ки дар мозе ҳастанд ба ҳамин равишу ба ҳамин тарзи корӣ кор менамоянд. ба мо лозим нест аз хориҷ мутахассис фариёд кардан, ба хотири оне ки мутахассисоимон ҳозир ҳамаш омӯхта ва дарси барои таҷҳизотҳое ки дар забхона ҳастанд гузаштаанд. метавонанд ки агар ки вайрон шаванд аз сари нав соз кунанд. дар оғози марҳилаи корӣ хатти истеҳсолии мурғҳои зиндаро ба забхона интиқол медиҳад. мурғ аввал забҳ, баъдан парканӣ ва сипас шуста мешавад. хунук кардани гӯшти парранда, ба қисмҳо ҷудо кардани он, бандубаст, яхкунонӣ ва нигоҳдорӣ дар анборҳо марҳилаҳои баъдии ҷараёни истеҳсолоти гӯшти парранда дар забхонаи мармарӣ мебошад. мурғ баъди забҳи дастӣ ки аз ин ҷараён забҳ бо тарзи ҳалол ном мебарем, шуста покиза гардонида мешавад. кандани парҳои мурғ тавассути таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ сурат мегирад. гӯшти мурғ дар забхонаи мармарӣ як рӯз дар шакли пурра ва рӯзи дигар дар шакли ба қисмҳо ҷудошуда коркард ва бастабандӣ карда мешавад. ҳамаи равандҳои технологӣ пурра зери назоратанд. сифати маҳсулот ба талаботҳои замони муосир пурра ҷавобгӯ мебошад. мурғҳое ки яклӯ фурӯхта мешаванд ҳамчун қабул карда шуда ба таври стандарт вазни софи он 700 грамм, 800 грамм, 900, 1000 грамм ва 1100 грамм мебошанд ки инҳо бастабандӣ карда мешаванд, ҳамчун вазн фурӯхта мешаванд. ва инчунин мо дар корхона тақсимкунонии мурғҳоро баро мондаем ки синаи мурғ, қаноти мурғ, пои мурғ, рони мурғ ва ҳамин ба қисмот тақсим карда, бастабандӣ карда, баъд ба савдо мебарем.
ҷумҳурии тоҷикистон дар 3 соли охир воридоти маҳсулоти гӯштиро 3 маротиба коҳиш дод. Соли 2017 ба ҷумҳурӣ 45 000 ва соли 2020 бештар аз 14 000 тонна маҳсулоти гӯштӣ ворид гардид. рушди соҳаҳои чорвадорӣ, паррандапарварӣ ва моҳипарварӣ ба коҳиши қобили мулоҳизаи воридоти маҳсулоти гӯштӣ дар 6 соли охир мусоидат кард. фаъолияти корхонаҳои паррандапарварӣ ва забҳи он имкон фароҳам меорад, ки аҳолии кишвар дар тамоми фасли сол бо маҳсулоти гӯштии босифат таъмин гарданд. мо аз 22 то 25 ҳазор сар паррандаро забҳ карда аз 30 то 35 тонн гӯшти парранда истеҳсол мекунем дар ҳар як 10 рӯза. истеҳсоли гӯшти парранда як хосияти худро дорад. мо онро ки аз тухм сар мекунем, тухмро дар ин ҷойгонҳои инкубаторӣ ҷойгир мекунем ва 21 рӯз пас чӯча мешавад. Бале он чӯчаро мо дар давоми 40-45 рӯз бо калон карда онро бо фарме мекунем ва сипас онро забҳ карда 30-35 тонн гӯшти парранда истеҳсол мекунем. ин айни ҳол ҳаст. аз соли нав истеҳсоли гӯшт бояд то 50 тонна расонда шавад дар ҳар як 10 рӯза. иқтидори нигоҳдории маҳсулоти гӯшти парранда дар 3 сардхона, анборхонаҳои забхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ 10, 150 ва 300 тоннаро ташкил медиҳад, ки дар умум баробар ба 460 тонна мебошад. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолшуда дар муддати дароз аз рӯи меъёр ва дараҷаи мутобиқ ба талабот нигоҳдорӣ карда мешавад. маҳсулоти гӯшти парранда дар рӯзҳои аввали фаъолият ба таври яхкунонидашуда ба фурӯш бароварда мешуд, вале ҳамакнун дар ин анборҳо гӯшти мурғ ҷамъ намешавад, чунки талабот зиёд аст ва маҳсулоти гӯшти парранда зуд ба марказҳои савдоии ҳудуди шаҳри Душанбе интиқол дода мешавад. гӯшти мурғ дар бастабандиҳои шакли пурра ва қисмҳои ҷудошуда тавассути нақлиёти махсуси муҷаҳҳаз бо яхдон, ки ҳарорати лозимаи нигоҳдорӣ ва интиқолдиҳӣ доранд, ба нуқтаҳои савдо расонида мешавад. маҳсулоти мо танҳо дар шаҳри Душанбе дар зиёда аз 300 нуқтаҳои савдо паҳн карда мешавад. ба онҳо дохил мешаванд марказҳои савдои калони шаҳри Душанбе, мағозаҳои миёна ва нуқтаҳои хурдӣ, ки дар бозорҳо низ ҳастанд, дар он ҷоҳо низ паҳн карда мешаванд. маҳсулотро мо худамон бурда мерасонем. мо техника дорем. ҳар вақте ки фармоиш мешавад ба ҳамон мағозаҳо техникаи мо ҳамин маҳсулоти моро бурда мерасонад. мошинҳои махсусе ки рефрижератор ном доранд, онҳо то минуси 18 градус дар дохили худ маҳсулоти моро нигоҳ дошта то ҳамон нуқтаи фурӯш бурда мерасонад. аз анбор то ба яхдон. бале ҳама ин чизро хеле ки мо қайд кардем. масъалаи сифат пеш аз ҳама масъулияти вазифаву кори аввалиндараҷаи мо аст. ҳаҷми умумии маблағи бунёди забхона 51 миллион сомониро ташкил дода, фаъолияти комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ идомаи занҷираи арзиши иловашудаи ширкат буда, мутобиқ ба ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат ба хусус таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шудааст. аҳолии мо бояд истеҳсолкунандони ватаниро дастгирӣ кунад ва танҳо аз маҳсулоти ватании мо истифода барад. на танҳо он гӯште ки мо истеҳсол мекунем, дигар маҳсулотҳоро низ аз ҳамин маҳсулотҳои ватании худмон истифода барад. зеро ки ин маҳсулот дар Тоҷикистон истеҳсол карда шудааст. халқи худамон меҳнат карда онҳо истеҳсол кардааст. маблағҳои дохилии худамон дар дохили худмон боқӣ мемонад ва иқтисодиёти мо бо ҳамин роҳ боз баландтару беҳтар хубтар мешавад. хуб мешавад ки ҳамин маҳсулоти моро нигоҳ надоранд, харанду дарав истеъмол кунанду боз омада боз харанд. дар ҳолати нигоҳ доштан бошад, албатта гӯшти парранда беҳад нозук аст ва вақте ки онро харидорӣ мекунанд, ҳатман дар яхдонҳо онҳоро нигоҳ доранд. ин як талаботи технологии ҳамин нигоҳдории гӯшт аст. зеро мо ҳам вақте ки истеҳсол мекунем, онро аввал дар яхдонҳое ки ба то минуси 40 дараҷа хунук аст дохилашон ях мекунонем, сипас дар анборҳои яхдоние ки онҳо минуси 18 градус ҳастанд, дар он ҷо нигоҳ медорем.
ҳамин ҳолат низ бояд дар яхдонҳое ки дар хонаҳо ҳастанд имконияти то минуси 14 градус хунук кардан доранд ва ҳам хел бояд нигоҳ дода шавад. مهلت نگهداری محصولات گوشت پرنده جمعیت دارای محصولات محدود مرمری که روز استحصال در بسته‌بندی درج کرده می شود از 6 تا 12 ماه مقرر گردیده است. این نشان داد به شرط رعایت شدن طلبات و قاعده‌های تکنولوژی نگهداری آن در یخدان در حرارت سردی از 14 درجه بالا پیش بینی کرده شده است. بازار گوشت طلبات زیاد دارد. کمپلکسی پرنده پروری مرمری بیش از 3 ماه می شود فعالیت دارد. مسئولین جمعیت میگویند فعالیت آنها همکنون راهی رشد خود را دریافته است و آینده با وسیع کردن نامگوی محصولات گوشت پرهیزی تصمیم دارند طلبات بازار داخلی را پورا خانه گردانند. با وجود آن که ما هم قدر کلان هستیم هم خیلی امکانیت ها داریم پورا بازار رو تامین کردن نمیتوانیم. طلبات زیاد است. به همین خاطر ما نقشه ها داریم که حاضر به اقتدار پورا کارخانه را فعالیتش را براه مانیم و من بعد باز نقشه های نو کشیده برایم که با مردم را نه تنها با گوشت یعنی که با محصولات گوشتی نیز تامین نماییم، یعنی حسیب ها، حسیبچه ها، گوشتی قیمه کرده شده، توشبره ها، از همین قبیل چیزا نیز آینده نقشه داریم که با همین کار هم کامیاب شویم و مردم رو با همین خیلی محصولات نیز تامین نماییم. با تاکید کارشناسان ساحه با تلاش‌های پیگیرانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان امتیازهای پیشنهاد نموده حکومت مملکت در سمت بنیاد و با استفاده دادن کارخانه‌های پرنده پروری نتیجه‌های باثمر داد و به رشد ساحه تکانی جدی بخشید. در نتیجه استحصال محصولات عوض کننده واردات به راه مانده شده طلبات اهالی جمهوری با محصولات اعلی صفت وطنی تامین گردید. مثلا در سال 2020 در مملکت استحصال گوشت پرنده نسبت به سال 2017 4.5 برابر افزایش یافته است و این نشان داد در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید گردید. عین زمان جمعیت دارای مسئولیت محدود مرمری در یک ماه 100 تانه گوشت پرنده را به فروش میبرد که این نشان دهنده جهت غنیگردانی بازار استعمالی شهر دوشنبه با محصولات از لحاظ اکولوژی تازه گوشت پرهیزی مساعدت مینماید.